Ҳазор раҳмат акаҷон, ҳазор раҳмат. Худованд давлат ҳай зиёд кунад. Аллоҳу акбар. Сесмам бо я нуни дига ҳам мешавад. Майла хуб. Ассалому алайкум. Апаҷон ясм те. Ма акаҷон эра биги дарк надока. Худои парвардигор давлат ҳай зиёд кунад. Чӣ муроду мақсаде ки дорад ба муроду мақсад бирасад. Аллоҳу акбар. Ҳазор раҳмат апаҷон, ҳазор раҳмат. Имрӯза кор шид, ман рафтам. Ака ҳастам те. Акаҷон ҳастам те. Қаба хела не я ташсум наметан те. Ва. Салом алейкум апаҷон. Ассалому алейкум. Ҳастам те. Ясам. Ма акаҷон чабиги дарк надока. Худованд парвардигорро ина рӯ ба қибла местам апаҷон. Худованд чӣ муроду мақсаде ки дошта боша ба муроду бирасона. Худованд ҳама вақт хона тӯйхона боша. Аллоҳу акбар. Раҳмат апаҷон. Раҳмат. Мошини хушкил дошта апа. Имрӯза шам шид. Э ака ҳастам те. Салому алейкум апаҷон. Салому алейкум. Ягон сумбути апаҷон гишина мондам рости гап. Ягон сумбути гишина монде? Ина ма акаҷон. Апаҷон, чӣ ман ҳама вақт 50 сум медодӣ, бо имрӯз 20 сум додаӣ? Бахши додарҷон, бача ма зан додестам, мара бифам камтар вазъият безеба. Ман нафаҳмидам апа. Чӣ бачато нашоти ма зан метем ба? Ба шумо билетҳои арзон лозим бошад, ба ватсапи авиакассияи Шаҳноза занг бизанед. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Ман намедонам чӣ кор кунам. Ман намедонам чӣ кор кунам. Ҳамаш ай тақдири худмай. Ман ай тақдири худам медонам. Ман чӣ хел мегардам дар ревру? Ису усу чӣ хел мегардам ман ки дигар? Айби худаши давай фаҳмида, айби худаши ту бор чарчи гуфтаси мара такичо мегари. Агар ту меомади ҳавай мара намезад, фаҳмиди ака намезад. Ду соат шид ман ҳамҷа хита кофтесам ака такичо мегардем ака. Чи? Соз тез саломат дастом як кард. Хеле хеле бу. Э бестом худ. Айби худаш махмад. Айби худаши давай фаҳмиди ака ту бояд меомади пушти мара мегирифти ака. Чор кас будан ака, чор кас будан. Гӯш ки бузургамда худам ҳамин сарто мегарам. То ҳамин нисфи худам насрену несе ту ба онди пеши буди букмум хари гири дорӣ. Се дака ман автобуси зад мара мега карта надорӣ ту фаҳмиди карт. Ман гуфтум мезанам зад мара. Чо када ака насрен? Ту чо мекунӣ карта? Ту маро пурс. Ту чӣ ҳол дорӣ бугӯ? Чо кади насрен неса тинҷи ака? Хока тинҷи. Ҳамин оти арӯсу. Оти арӯс чо када? Занг зад? Ҳа. Як гуфтам ну бардорум. Ҳа. Бо гуфтум ака дилам сӯхт. Бардоштум. Чиро? Трубкаро бардоштум. Чӣ гуфтам? Э гум. Як бор дига агар худи духтаримон мегардӣ ё ки духтаримон занг мезанӣ калата гирд мегирум. Кӣ гуфт? Ҳамон оти арӯсу. Реву дастренем не. Э хай чӣ ба насрен? Э ака ҳеҷ гап не охи. Хай як духтараш дошта, як духтар буда. Ҳеҷ гап не. Дига занг назаша чо мекунӣ ака? Тамом, ман гапитиро мегирам, занг намезанам шам. Охи ман намедонам ки вай оти кудоми арӯс май.